Ина баҳорам шида. Маъқул айта баҳор? Ман маъқул нестам баҳор. Сари ма дард мекунад ин баҳораса. Бо ҳамин духтараку шума хисла дорӣ, ҳамин донамира мечина. Омон ҳамин бипаза, ба бихохӣ мева метията. Чизи мехӯрдане? Ба чизи мехӯрдан нест, оли аввал гул мекуна, ба мева мекуна. Фаҳмидастӣ? Ҳамин баҳор маъқул шуда бошад, маъқул шуда бошад, таомада маъқул. Хай, тарафҳои шаҳр кай мебарим? Инҷа худи шаҳра. Наврӯзӣ да мебарим? Ина инҷа худаш наврӯзӣ мешава, на қишлоқи боло да чӣ мешава, гӯштингирӣ мешава, бузкашӣ мешава. Нахома гӯштингирӣ тамошо кунам. Ман инҷа да буз меёрум. А бузкашӣ мерам, буз меёрум та инҷа, чизи наша. О, авқоти баҳорӣ мекунӣ. Хела эй хай маъқул чӣ даг надидӣ? Ина дами қишлоқ як та дарахти ҳам хали гулдорак буд, нав пайдо шуд, ох замбур дора бое. Як тамтари пайдо шуд, ҳами дар равда гирифта овардам, сюрприз кардам. Ҳамира ҳами дарахта ба номи худат мондум, Сабрина, Сабрина мондум ҳами дарахта. Номи дарахт Сабрина. Фаҳмидасти, ҳамсоё, номи дарахт Сабрина айспас. О! Боваё бовар кардам. Ба бовар мекунад, я ман якум ма худам ёфтум. Гӯш кун мара. Ҳамин ҷая соат шида гав задистем. Бефоида. Ё хай ягон кори шавқовар кунем. Биё ягон бозӣ кунем. Бозӣ кунем? Баҳор омада, ҳама бозӣ мекунам, мо ҳам бозӣ кунем. Хай, майли, майли, чӣ бозӣ кунем? Чашмпӯшакон. Чашмпӯшакон? Ҳамун як кас ба ҷо мешава, як кас мур гуфта мекува. Ма дай деҳаи калон тура ҷо мекувам дар пушти кӯ. Майли, бугӯ ябор. Хай, майли, майли. Хай, на ма тура яке ёфтум, а? Баъд тӯҳфаш чӣ мешавад, тӯҳфаш? Тӯҳфаш? О. Тӯҳфаш, тӯҳфаи баҳорӣ. Баҳорӣ? Ма да дар кор нест сиягӯш. Хай, гапа то охира гӯш мекунӣ? Хай, чӣ ягани? Тоба. Агар ёфтима ку? Хай. Я вусат мекунам. Хай, зуру яке наёфтум чӣ? Агар наёфтӣ ку, ма дар пушти ӯ дарахт ба ҷо мешавам.